Ассалому алайкум мардони азиз. 120 квадрат 3 дар хона 550,000 сум. Ҳамин доме ки мебинем бачаҳо, дар ҳамин дом мисол хона дорем. Доми 9 этажай, хона дар этажи 9. Мо наздики чорраҳаи Файзобод, яъне ки аз ҳамун чорраҳаи Файзобод 300 метр болотарак прямо дӯстон омадем. Хулоса дӯстон, чӣ гуфтанем? Хона просто варианти созай. 550,120 квадрат бардоро хона бо ҳама чизу чорааш, ремонтои дараҷаи олӣ, доми советӣ бачаҳо. Навра тамошо кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон миянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон, ба куҷо меравад? Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон, 4 та WhatsApp шона аз думи канали Сауду ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаҳои азиз, ба дили пур аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Сауду ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳамин Сауду ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қатъи мисол гузошта мешавад. марамадина аддельни мегзорем. гизарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Сауду ТВ. дӯстон азиз, ин ҳамин домай, на этажни дом ин дӯстон. ина нигоҳ кунед бардоро. ин ҳамин ҳолат. дар этажи 9 мерем видео мекунем. ай ки ҷо омадем дӯстон, нигоҳ кунед да. ина Темурмалик нависага, ҳамҷо омадем бачаҳо. я бор дига мерем нишонтон метем бачаҳо, нигоҳ кунед. дӯстони азиз, я бор дига ассалому алайкум. ина Темурмалик. мо дар ки ҷоем? шаҳри Ваҳдат дар гардиши геологҳо қарор дорем дӯстон. аз чорраҳаи Файзобод як 300-400 метр ҳамин су омадем дӯстон. ҳайкали модар прямо чорраҳа, баъд ҳамун роҳа рост мегзарем. тараф даст чап рост намием, прямо мием бардор азиз. ин ҳамин дом дӯстон, доми 9 этажа. хонаи мо дар ҳамин дом қарор дорад. этажи 9 дай бачаҳои азиз. усубо далши роҳ. ина тарвизфурӯшо дӯстон, нигоҳ кунед да. уста мактаб, хулоса масҷид, мактаб, бозор, садик ҳамаш ҳастай. ина дӯстон, ҳайҷа нишонтон метам, баъд бо дохили хонара дӯстон азиз. азиз, чӣ хеле ки аз таги дом нишонтон додм шумода. ина бардоро. ҳай бо далши болотар мерем. инҷа лифтш бачаҳо. ҳай хонаи соседмон. бардоро азиз, ин ҳамин этажи 9 даем. ина дари главниш. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ина дӯстон калидор. ина бардоро абоиша бин шоакадагай. дӯстон азиз, ин тараф мешава кухни. ина тамошо кунед. кухни хулоса. дар инҷа бачаҳо балкони калон дора. ина дӯстон, балкони калон дора. инҷа ши ҳолат. ина бардор азиз, нигоҳ кунед калони балкона. ина мақсад метавонем ба ин хона бидроен, ба ин хона балкон биен. ина марҳамат дӯстон, хеле решетка дора. хулоса ба кухниам, ба ҳар як хонаҳоам метавонем ки ба ҳамин балкон бием. ана дар инҷа бачаҳои азиз, як хона, ду хона, се хона. обши се хона 120 квадрат. ина дӯстон,
ҳамин хона дӯстон бо чизу чорааш савдо мешавад. ва дар инҷа бародарон нигоҳ кунед. Хонаи ду. хонаҳо дӯстои азиз калон-калонанд. Ҳамашон ремонти хушрӯ беҳтарин ремонтҳои замонавие. Аз инҷа бо тиреза. Ина бародарон. Ина берин. Ина инҷа бошо азиз хонаи сеюм. Ина дӯстон дута мебел дорам. Ду мебел бародарон. ҳоҷатхона ва баня аддели. Ина дӯстон ина ҳоҷатхонаш ва дар инҷа қисми душ. Ина термикс. Мошинаи ҷамъшавӣ. хулоса дӯстон, ин ҳамин хонаҳай. Агар ки лозимтон боша, агар хай масъя кунен, биен айпеш хонара бинен дӯстон. Айпеш омада хонара хушрӯ тамошо кунен. Иншоалло ки беҳтарин хонаҳай, беҳтарин вариантҳай барои харид кардан. Лайкора монен нарха аниқ мекунем дӯстон, навора ҷанбаст мекунем. Ин ҳамин хона дӯстон азиз. Ина мисол омада бинем бачаҳо, омада аз пеш бинем. Ба ҳар ҳол чизе ки бо омада диданай бо хубай дӯстои азиз. дӯстони азиз, хонара абзор кардам, тамошо кардем, хубу ганда ҳамаша нишонтон додум. Дар масъалаи нарх 550 000 сомон бо муомила шудем. Яъне ки хона бо чизу чораш, мебел, кухни, гарнитур, ремонтҳои замонавӣ хушрӯ. Ҳамин қадр ки дӯстон доми советӣ дар этажи 9 этаж дидом. Мақсад лифт дора дӯстон. Варианти созай омада айпеш бинен, масъя кунен бигиринш. Рақамҳои соҳибхонаро экраншон буромадаги соҳиб хона мегзорам. Занг бизанен, масъя кунен, омада бинен, хонара бихарем бачаҳо. Ака мега сум дар корай арзон мондем. 120 квадрат, и квадрати кам нест бачаҳо азиз. Баъдан дар масъалаи реклама, қабули реклама, WhatsApp хидмат мегзорам ро экрани шумо. Хонаҳотон бошага муроҷиат мекунен. Ҳатто омада аз пешам хел мо хонара навор мекунем, пешниҳоди мардум мекунем. Лайкора монен, подписация кунен, сарбаланд бошем бачаҳо азиз.